салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо тарзи скачат кардани видео ва сурат ай инстаграма нишон метиҳам. То охири видео тамошо кунед, лайк монед ва дар канал обуна шавед. Барои скачат кардани видео ё сурат медароем ба профили инстаграми худмон ва дар иҷа видео ё сурати даркория меёвем. Баъд иҷада се нуқтача ҳастай. Ҳамура зер мекунем. Иҷада копировать ссилка ҳастай. Копия кара мегирем. Вай аиҷа меброем. Медароем ба Google Chrome ё браузер фарқ надорад. Ва дар ҷои поиск менависем instagrap.ru поиск метиҳем ва дар иҷа ссилкае ки копировать кардем ставит мекунем ва скачат пахш мекунем. Поёнда мебинем скачат видео интихоб мекунем ва се нуқта ҳастай. Ира меҷиқем скачат. Хеле ки мебинем бародаро уже дар телефони мо скачат кард шудай ва скачат карда шуд. Ози галерея медроем мебинем. Хеле ки мебинем дар памяти телефони мо скачат шуд. Ва барои скачат кардани сурат низ медароед ба сурати даркорӣ ва копировать ссилку мекунед. Аиҷа биромада ба сайти instagram.ru медароед ва дар ҷои даркорӣ ссилкае ки копировать карда будед мемонед ва скачат интихоб мекунед ва иҷада мебинед скачат фото. Болошда як чанд секунд ҷиқида местен скачат изображение ва хеле ки мебинед аллакай скачат шуд. Ҳозир медароем галерея ва проверка мекунем. Хеле ки мебинем сурати скачат кардагимон ва видеои скачат кардагимон. Ва метонед шумо ҳамин хел ай инстаграм осон скачат кунед видео ва суратҳои дилхоҳтона. Ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. Аёд набурорен лайка ва дар канал обуна шавен то видеоҳои оянда. Дар паноҳи худо бошен. Хайр.